28 январи соли 2024 тахминан соати 18:50 ронандаи автомошини тамғаи Деву Лабо Худойназаров Дилшод соли тавлидаш 1999 сокини шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди марказии шаҳри Панҷакент аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Носиров Ҳақбердӣ соли тавлидаш 1964 сокини шаҳри мазкурро пахш намудааст. Дар натиҷа пиёдагард Носиров ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат мерасад. 29 январи соли 2024 тахминан соати 15:30 ронандаи автомошини тамғаи Toyota Camry Қудратов Некрӯз соли тавлидаш 2004 сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат дар роҳи автомобилгарди Кӯлоб Ваҳдат Душанбе аз самти шаҳри Кӯлоб ба самти шаҳри Душанбе дар ҳудуди шаҳри Ваҳдат ба самти муқобили роҳ баромада ба автомошини тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Афғонзода Меҳроҷиддин соли тавлидаш 1999 сокини шаҳри Ваҳдат бархӯрдааст. Дар натиҷа мусофири автомошини тамғаи Opel Vectra Ҳасанова Латофат соли тавлидаш 1974 сокини шаҳри мазкур ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта ҳангоми интиқол додан ба беморхона дар роҳ ба ҳалокат расидааст. Оид ба ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Сино бо ариза зани 42-солаи сокини шаҳри Душанбе муроҷиат намудааст ки 5 сентябри соли 2020 марди 52-солаи сокини шаҳри Душанбе бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ 130,000 сомонӣ ва як адад автомошини тамғаи Opel Vectra-ро ба маблағи 20,000 сомонӣ нархгузорӣ карда гирифта ваъда додааст ки бар эвазаш як адад автомошини тамғаи Lexus ки арзишаш 150,000 сомониро ташкил медиҳад дар муддати кӯтоҳ оварда медиҳад, аммо ӯ ваъдаашро иҷро накарда автомошини мазкурро ба дигар шахс фурӯхта маблағашро ба манфиати шахсияш сарф намудааст ва то ҳол барнагардонидааст. ҳамин тариқ зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд ки марди 56-солаи сокини шаҳри Истарафшан 2 апрели соли 2023 бо роҳи фиреб ба боварии марди 34-солаи сокини шаҳри мазкур даромада барои харидорӣ намудани масъулияи сохтмонии хонаҳои баланддӯшона 85,000 сомонӣ гирифта ба эҳтиёҷоташ сарф намуда то ҳол барнагардонидааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.